ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, мухлисони канали Экоҳаёт. Умедворам ҳамагӣ хуб ҳастед. Шом бахайр ба ҳаре ки шумо мегӯям. Ман имрӯз 1 метр квадрат кирми Калифорния ба Ҳоҷи Бобо ноҳияи Айнӣ бандобаст кардем. Муддати қариб 4-5 рӯз мешавад ки ҷойҳояшро тариқи онлайн бо WhatsApp тайёр карда истодем. Иншоаллоҳ ҳамаш тайёр шуд. Таго худо хоҳад кирмишонро равон мекунем. Ҳозир бандобаст карда шудем. Чӣ хеле ки мебинед то мана дар верми ферми Хуҷанд дуҳамон қарор дорем. боз иловатан бар ин 36 метр квадрат ба ноҳияи Панҷакен ва ноҳияи Масҷиди Кӯҳӣ барои фармоиш ҷароини бандобасткунии кирмаи Калифорния рафта истодааст. ҳозир камери пешро пайваст карда ба шумоён нишон дода мегузарем. Рокчони канали Экоҳаёт мана 1 метр квадрат кирми Калифорния ба Ҳоҷи Бобо ба ноҳияи Айнӣ равон карда истодем. Ҳоҷи Бобо мана кирмо ҳамаш фарбе сабз сафед буғум бастагӣ мана донаҳои зард ҳамаш тухмош. ин тухмош барои шумо бонус Ҳоҷи Бобо мана ваҷ ҳамаи зич ба дараҷаи олиш мана ин кирмое ки барои шумо равон карда истодем Ҳоҷи Бобо мана сабз сафед. хуб мана ҳамдиёрони азиз, инҷаба худо хоҳад имрӯз 40 қуттӣ бандобаст кардем. мана 40 қуттӣ инҷаба иншоаллоҳ, мана он тарафа 20 қуттӣ иншоаллоҳ. мана ферми Хуҷанд дуҳамо вақти шом бандобаст карда истодем. боз худо агар хоҳад 32 қуттӣ дигар бандобаст кунем, кор ба анҷом мерасад. доимӣ қуттиҳои мо мана ҳамин ду қуттиҳомо 1 метр квадрат буд, яъне ки 6 сатил, 6 фақира мо. акнун бисёртар барои таксисто мошинои майдакита гусел кардан ба камтаракак барои багажашон, яъне ҷойгир куни мушкил шуда истодааст. барои ҳамин ҳам вазбинтар 25-30 кило ҳар як қуттиҳо мо. аз ин пас мана ҳамин қуттиҳои банани хито ёфтем иншоаллоҳ. мана аз ҳамин қуттиҳо 3 қуттиҳо мо, яъне ки 1 метр квадрат ҳисоб карда мешавад. ҳар як қутти ба 2 сатилӣ, яъне 2 фақирӣ аз кирмаи Калифорния ҷойгир мекунем. мана ҳамин ҳозир 3 қуттиҳо мо 1 метр квадрат, ҳам қулай, ҳам барои бардошта бурдан сабуктар, яъне ки кирмаҳо ҳолатшон бениҳоят бо дараҷаи аъло. худо агар хоҳад мана Ҳоҷи Бобо бо ҳамин гуна зичнокиҳо барои шумо рафта истодааст. инҷа ба тухмашам ҳаст, бачашам ҳаст, очишам ҳаст, ҳамаш яъне ки қоидави мана буғум бас.